Алейкум, шербачаи клуб, лайкура бизанед. Ду бародар ай клуб занг зад, гуфт iPhone 15 каменака. Ин iPhone 15 ай, бародаро, 15 Pro оригинали тоза ай. Нархиш 11,5 мазури, оригинали тоза iPhone 15 Pro. Инаш iPhone 15 Pro Max ай, италиан ай, италиан ай, 1550 сумина. Шербача ай клуб, лайка бизанед, на қирған телефон хари бифора, доставкаш мекунам то дари клуба, бародаро, доставка бепул ай. Инаш iPhone 11 Pro ай, 2800 сомон ай, оригинал ай. Ина XR корпуси 14 ай, 2200 сомон ай. Инаиш iPhone 13 Pro ай, 13 Pro ай, 6500 сомон ай 13 Pro. Ина iPhone 14 Pro ай, сим-карта мехӯра, сим-карта та мехӯра, 8500 сомон ай. Инаиш iPhone 14 Pro Max, iPhone 14 Pro Max ай, нархиш 9000 сомон ай. Ина, бародаро, лайкҳоро бизанед. Телефонои оригиналои зур зур овардаги магазини акайсмон, оригинал. Масалан, яхе бародаро, Хонор дори, Техно дори, Ҷинго дори, Самсунг дори, намефорад iPhone бигири, болои сумти телефоно тайна биё бите, болои сумти iPhone гизала гизала, iPhone 15 оригинал, 14 оригинал, 13 оригинал, 12 оригинал, любой хе телефон овардагим, бардор, ина тамошо кунед, 12 Pro Max, ина 12 Pro Max зурам дорам. Ина, бардор, бинед, лайкҳоро бизанед. Қирған магазини акайсмон телефон хари бина. iPhone 15 Pro Max Талиан, чиста, мегӯ, оригинал, хеми қапиш сурат севгаздаг дорад, чиста оригинал ури. Ина нархиш 1550 сум. Ина, бародаро, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо даме. Ина, бародарҷон, тамошо кунед.